ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам барачкои канали Саудо ТВ. Имрӯз 17 марти соли 2025 сол 10 хона фақат аз душанбе тамошо кунед. ба дӯстон барои реклама муроҷиат бикунед. Шумо дарои замин, мошин, хона, квартира фурӯшӣ бошен, ягон молу маҳсулот фурӯшӣ бошен, дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи видеош маълумот ҷойӣ кунед. навбарои баъдна YouTube, TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонед бародар азиз. ирӯза наварда агар аз душанбе хонахар бошен, ин навор баҳри шумо ҳай. Фақат аз душанбе 10 хона ҳаракат кардем, нархҳои арзон намонем баҳри шумо. хоб лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед, чӣ молу маҳсулот боша роӣ кунед. ҳамун комментария баҳри шумо аз куҷо то чанд сума хона дар кор, квартира дар кор, замин дар кор нависонда монед. навори баъдна иншоалло аз рӯи комментҳои шумо худо хоҳад видеонавори баъднара мемонем. фақат ба хотири пешрафти канали мо, ба хотири меҳнатҳои Саудо ТВ навори ма дар якта лайк монед, ҳеҷ намеравад. дар канали ма подписатсия кунед. ман бо шумо наворро сар мекунам то охир бачаҳо тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. нафарое ки моро тамошо мекунанд, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшимон. аз квартира сар мекунем. квартираи фурӯша ҳастае ки секомнатага ҳай, коробка ҳай, мегирен далши ремонт мекунем. аз рӯи дархости бачаҳко ки гуфтан, хоҳиш кардан ки ҳамин коробкаҳоша бисёртар монем ки мо қиматҳоша зурмон намерасаву хидмон ремонтш кунем. квартираи фурӯша ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши бозори Сафина, дом Бучидагиай дар Ленский район қарор дорад. ҳамин ҳолат ҳамин састани савдо мешавад. сеҳуҷрага дар 9 ошиёна дорои 44 квадратни метр. акира фикр мекунем дуҳуҷрага мешавад. сеҳуҷрагаш беҳади бад майда. бо нархи арзон дастрас 175 000 сомонӣ мегӯяд. дар 175 000 сомон ҳамин квартира метавонем бихарен. ягон 100 000 бо далш ремонтш мекунен, мешава 200-300 000 сомон даромада зиндагӣ мекунен. дом тамом шидагиай, марама занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯша ҳастае ки назди ҳавлигиай дорои 3 ҳуҷра, дорои 2 сотих замин масоҳат, дорои хонаҳои падабои таппа тайёр. ин хеле нархҳо фақат дар канали Саудо ТВ мешавад, бачаҳо медонед. ҳамин ҳаракат мекунам вақти навор кардам, адресора пурра мулоим карда фаҳмонам ки соҳибоша беҳуда занг назанем. мардур азиз, 3 комната 2 сотих замин масоҳат, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хона ҳамин ҳолат, камтар боз расходам дора, ногуфта намонам. нарх дар Душанбе и территорияда мақсад бениҳоят қиматай, ин нархи камтар назар ба дигар нархҳо состаракай 350 000 сомонӣ. 2 сотих замин, 3 ҳуҷрага, хона пашти тайёр шидагиай, камтар аз худ мекунен, даромада зиндагӣ мекунен. 350 000 сомонӣ. марват боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк бигиред. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 2 сотих замин ва 3 ҳуҷра. хоб сабаб аз чие ки мо ҳамо 2 сотих, 3 сотих, 1.5 сотих ва далши баъзе хонаҳоро мисол мемонем без ремонт, ба ҳисоби ки медонам шароитҳо сустай, нафарое ки сумдор ҳаста моро тамошо намекунад. миллион боло дошта бошӣ, мара тамошо намекунӣ. арзоноша мемонем ки мисол нафарое ки ҳоҷатшон мисол сустаракай, ба ҳамин хотир мемонем. 2 сотих 3 ҳуҷра, Рӯдакӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. нарх 280 000 сомон. фурӯхта мешавад 3 хонага дар якум этаж бо масоҳати 45 метри квадратӣ. хоб ҳавлӣ дорад, 2 сотих замин дорад. адрес аз политехникум то хонара 5 километр роҳ масофа дорад. ба ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад. марамат маълумот бештар рақамҳои 1045 WhatsApp шонай занг занед.
280,000 сомонӣ мегӯяд. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаҳо ва квартираҳоро навор мекунем, бо диққат тамошо кунед. хонаҳо ҳам ҳастанд ва квартираҳо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра масоҳати 3 сотих замин. чораҳаи Гагарин, шаҳри Душанбе. бо нархи арзон. нигоҳ кунед ҳамин ҳолат. салом мардуми хонахар. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, чораҳаи Гагарин, шаҳри Душанбе. хуб, деҳаи Машъал аз роҳи Калон 3 километр дарун мебошад. дар ин нарх манта, шкатур, шпаклёвка, даротреза хуб дохил мешавад. ҳуҷҷат дора. срочна ягон мошини арзон боша, боз иваз намешавад. ин хеле ба нарх 330,000 сомонӣ. падвали калони фасони хушро. хуб, хона ҳамин ҳолат, дарои часпондагӣ, шпаклёвка задагӣ, 330,000 арзонакш мондан. каси занг мезана, аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг зана бача азиз. лайкора монен, дар канал подписатсия кунен. молу маҳсулотои фурӯшӣ боша роҳӣ кунем мода. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар сеюм этаж, дорои 38 метри квадратӣ. ин квартира дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. хона дар 7 километр сари роҳ мегаҳад. срочна арзонаш кардем ки савдо шава, сум мондар корай. нигоҳ кунед, чӣ хел мебинен, ремонту хушрӯа кардагиай, нархшам арзонакай. сеюм этажай, соколни этаж нестай, ё ки охирон мансардам нестай. сеюм этаж 38 квадратметрам як ҳуҷрагаи калонда дохил мешавад бача азиз. нарх 345,000 сомонӣ. лайкора монен, дар канал подписатсия кунен. ҳар рӯза меҳмонҳо ҳастанд, 70-80% наваромона тамошо мекунед. хушомадед намакаса. ин канали Саудо ТВ баҳри шумо кушодагиай. дар ин канал хуб ду рӯз хонаҳо аз тамоми гӯшаву канори Торисton мешавад, як рӯз хонаҳо аз Душанбе. ин рӯза навормон фақат аз Душанбе буд ки шумо тамошо кесем бача азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар дуюм ошёна, дорои 43 метри квадратӣ. квартира ҳамин ҳолат қарор дорад. фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. хона дар пеши коллеҷи тиббӣ қарор дорад. дар дуюм этажай. мардум ҳама зиндагӣ доранд, ҳама чиз дора. хуб, баъзе чизоша дар ҳолати фурӯхтан мегирем меган, мисол пешакӣ гуфтестиян. ҳамин қаки 2 ҳуҷраи 43 квадрати метра. хуб, Рӯдакӣ, фабрика Ленинград, нарх 350,000 сомонӣ ки боз муомилаи созам дорад. баъзе чизоша мегирем меган соҳиб мулк. марҳамат, боз маълумоти бештар рақамҳои 27 ахирша ватсап шунай аз номи канали мо занг бизанед бача азиз. вақти хона рой мекунед, адресора пра рой кунед. вақти хона рой мекунед, видеонавор карда ҳаракат ка рой кунед ки чем суратҳои холи видеонавор бо беҳтарин мешавад. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 8 этаж, дорои 62 метри квадратӣ. баъзе бачаҳо хонаҳошон роӣ мекунанд, мисол як бор ду бор реклама мекунем, савдо намешава. мега ки ака чӣ хел ки савдо нашисай. бародари азиз, ҳамин нархҳоро пешаи роӣ кардани мо ҳамоя ҳақ ҳамсояро пирсен, ягон одам мефаҳмидагиро пирсен ки ҳамин хонаи ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ки нест. баъд роӣ кунед. хонае ки арзанда ба нарха вай, бародари азиз, ҳамин аввали рекламада савдо мешавад иншоалло. чунки наворои моро мардуми хонахар тамошо мекунад. инҷа мошинхар нестай. хуб, дуҳуҷрага квартира 8 этаж, 62 квадрат метр, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 330,000 нарх, коробка. хона дар саршавии Корвон, пеши Корвон Ситида ҷойгир ҳастай. аз дуҳуҷра 8 этаж, 60 квадрат метр. срочна сум дар корай 330,000 сомонӣ. марҳамат, боз маълумот бештар занг бизанед бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. ана квартира, мана квартира, ремонтош фасонак. квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира, 7 этаж, 47 квадратни метр. ҳамирӯза навор дуҳуҷрагоро бисёртар мондем, медонед бача азиз. и дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. ремонт, нови ремонт, срочна фурӯшӣ, арзон кадем, Ленский район, рӯбарӯи бозори Хирокада қарор дорад. хуб, маршруткаи 41-45. хуб, бо маршруткаи майдо, мисол яъне Старексҳо, маълумоти бештар занг занен. Старексҳово 41-45 ҳамин территорияда мегзарад дӯстон азиз.
350,000 сомон. Нархаш 2 ҳуҷрагаи мақсад 47 квадрат метри бисёр калон. Касе мехара ина занг бизанен, маълумоти пурраша бигирен. 92 ахири рақамҳои WhatsApp-и соҳибмулка дӯстон азиз. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯша ҳастае ки яккомната квартираи калон 35 метри квадрати анами домда қарор дорад бародари азиз. ремонти хушрӯяк кардагӣ. хуб, дар шаҳри Душанбе территория 82 микрорайон бародари азиз. 82 микрорайон. беморхонаи Мансур Узки мега ремонти хуб дорад. хона дар байн дар 4 этаж, тирезаҳо пластик, кондитсионер дорад. хулоса бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. илтимос одамое ки хоҳиши харидорӣ дорен, харидории серьёзни нависонен дар ҳамин рақамҳои 606 ахирша. нархша нархи дастрас 460,000 сомонӣ. дар 460,000 ба тамоми чизу чорааш савдо карда мешавад. худотон боз адресоша пурраша аз соҳибмулк дастрас кунен. 82 микрорайони шаҳри Душанбеда қарор дорад бародари азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯши даҳум ҳастае ки дукомната квартира дар дуи мошиёна 55 метри квадратӣ. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, поёни корвон, пеши мактабу масҷид дигаро ки документам дора мега. квартира ремонташ хушрӯяк кардага ҳамин ҳолат савдо мешавад 405,000 сомонӣ. касе мехара, рақамоша мондем, боз маълумоти пурраша аз соҳибмулк бигирем бародари азиз. хуб, навори мо ҳамин буд. ҳаракат кардем, чизе ёфтем, хоҳиш кардем, роӣ кардем, ҳамаша мондем. дал шибо жад мекунем, кай шумо роӣ мекунен ва навори баъднаи моро ҳам тамошо кардан гирен. раҳмат ки Савдо ТВ-ро интихоб кардани моро тамошо мекунен, лайк мемонем, падилитсав подписатсав мекунен. мон аз шумо миннатдор. зинда бошен дӯстон, сарбаланду обод бошен то навори баъдна. боқӣ дар амони худо. раҳмат ба ҳамаи шумо.